ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар деҳаи пӯшинги ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда шуд. Шурӯъ аз субҳи барвақти рӯзи 17 март хурду бузурги ин деҳа гурӯҳ бо рӯҳияи болида ва шукргузорӣ аз фазои сулҳу осоиштагии мамлакат дар тан либосҳои миллӣ ба базмгоҳи идона ҳозир шуданд. макони баргузории чоравинии наврӯзи имсолаи сокинони деҳаи мазкур варзишгоҳи навбунёд ки бо ташаббуси шахсони ватандӯст ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта шудааст интихоб гардид. муваффақият як шукӯҳ шаҳомати истиқлолиятро бори дигар нишон медиҳад. аз лаҳзаи муносиб истифода бурда ба чеҳраи гулдухтарон нигоҳ карда, ба хурсандии аҳли деҳа нигоҳ карда, тамоми аҳли деҳа дар симои аҳли деҳа тамоми мардуми ҷумҳуриро ба иди наврӯз табрику муборакбод мегӯям. бигзор дар хонаи ҳар кадоми онҳо ҳар рӯз наврӯз бошад. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мероси фарҳангии миллати тоҷик ҳифз гардида ба ҷаҳониён муаррифӣ шуд. ҳамакнун таи 10 сол мешавад ки яке аз ҷашнҳои қадимаи тоҷикон Наврӯз дар арсаи байналмилалӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. бо риояи суннатҳои ниёгон таҷлил намудани ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ барои ҳар як фарди соҳибватан ва бо нангу номуси деҳаи пӯшинги ноҳияи Данғара боиси ифтихор ва сарфарозӣ буд. ин ҷашни бостонӣ аз оғози айёми эҳёи табиат мужда расонида ба ҳар як хонадон нишоту хуррамӣ ва рафоҳату саодат эҳдо менамояд. ما جوانان خوشبخت از آنیم که در چنین وطنی صاحب استقلال زندگی میکنیم و شکرانه از آن میکنیم که چنین سروری غمخوار داریم. ما در اینجا میخواهیم که هنرهای خودمان را پیشکشی تماشابینان گردانیم و در اینجا ما یک قسمی کوی دهه خود را تصویر نمودیم و آن را میخواهیم که با رشته های رنگه آرا دهیم. در همین نقش ما کوههای دهه ما تصویر شده است و این چنین از طرف دیگرش آفتاب جلوه میکند. سیاحانی که از دیگر کشور به کشور ما می آید در اینجا تصویر شده است و من میخواهم که در این فصل سال یک پارچه شعر قرائت نمایم. نوروز بیا دیده دل چار شده است، جان در هوس دیده و افگار شده است. наврӯз дар фарҳанги тоҷикон рӯзи нав ҳамчун оғози зиндагии нав, рӯзи шодӣ, адлу эътидол, бахшишҳои гуноҳҳои якдигар ва рӯзи оштӣ маҳсуб меёбад. дар ин рӯзи пур аз нуру сафо табиат зинда мешавад. сокинони ин деҳа бо сарбаландӣ урфу одат ва анъанаҳои ниёгони хешро пос дошта баҳри ҳифзи арзишҳои миллӣ ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳанд. дар растаи ҳунармандон ки ба ифтихори таҷлили сазовори ҷашни наврӯзи байналмилалӣ бо ҳисси баланди миллӣ ташкил карда шуда буд, ҳунарҳои мардумӣ ва ёдгориҳои таърихӣ ки аз мавзеъҳои гуногуни деҳаи пӯшинг пайдо гардидаанд ба намоиш гузошта шуд. мо дар зери парчами сулҳу озодӣ ин ҷашнро бисёр бо як шукӯҳу шаҳомати баланд қайд мекунем ва ҷашн мегирем. меҳмонон бисёр дар ин ҷо ҷамъ шуданд. имрӯз ҳама хушу хурсандӣ мекунанд. дар ин намоиш ки дар рӯзҳои зебои баҳорӣ баргузор гардид, гулдузиҳо, либосҳои миллӣ, асбобҳои мусиқӣ, китобу маҷаллаҳо, гаҳвора, ашёҳои рӯзгор
аксҳои ҷойҳои таърихии миллату давлати тоҷикон, таомҳои гуногун, кулчаву ҳалво ва дигар шириниҳои миллии тоҷикӣ, меваҳои хушк ва тару тозаи Тоҷикистон ба маъраз гузошта шуд. Лозим ба таъкид аст, ки Наврӯз ҳамчун ҷашни бузурги мардуми ориёи наҷот, махсусан дар солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳомати хосаи хешро пайдо кард. дастурхони идонаи наврӯзии сокинони деҳаи пӯшинги ноҳияи Данғараи вилояти Хатлонро рамзҳои иди Наврӯз аз қабили суманак ва ҳафсину ҳафшин зебу зиннати дигар бахшид. Суманак як навъи хӯриши наврӯзӣ мебошад, ки аз сабзаи гандум пухта мешавад. худи сабза рамзи эҳёи табиат ва зебогию осоиштагии ҳаёт маҳсуб меёбад. чанд ҳафта қабл аз ҷашни Наврӯз мардуми ин деҳа дар табақҳо гандумро шуста сабзонидаанд. риояи анъанаҳои хоси миллати тоҷик ва ҷашни байналмилалии Наврӯз гувоҳи возеҳи он аст, ки дар ин деҳа бо ташаббуси сокинони фарҳангдӯст анъанаҳои ниёгон ҳифз карда мешаванд. ایزا بسیار چیزی هست برای خوراک. من بسیار چیز پسند هستم. امروز همه خزا خوب خوشحال هستیم که دیدم بسیار دیگر چیزه از طرف هندوستان. نوروز مبارک. باز نوروز آمد و دل شد جوان، کوه شهر و کوه منزل شد جوان، مهر شد بدار در هفت آسمان، ای فروغا آفتابی صد جهان، تا به نوروز دیگر ما رو رسان. مرد دهقان سرنوشتی نو نوشت، سرنوشت از بیشتی نو نوشت، یاله ها را جفت کرد و دانه کشت، گفت دهقان ای نصیب آبادان، تا به نوروز دیگر ما رو رسان. мардуми кӯҳанбунёди тоҷик аз қадим наврӯзро бо маросимҳои густурда ҷашн гирифта, дар он беҳтарин ҳунару истеъдод ва хислатҳои неки инсониро ба намоиш мегузоштанд. сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро соҳибкорони ватандӯсти деҳаи Пӯшинг ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, дар ободонии ватани хеш кӯшиш ба харҷ медиҳанд. таи чанд соли охир дар ҳаёти иҷтимоӣ ва фарҳангии мардум дигаргуниҳои куллӣ ба вуқӯъ пайвастанд. соли 2019 бо ташрифи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи мошингарди Данғара Пӯшинг, ки деҳаи Пӯшинг, Алиҷон, Ғиҷовак ва Паркамчиро бо маркази ноҳияи Данғара мепайвандад ва дарозии он 18 километрро ташкил медиҳад, ба истифода дода шуд. ҳамзамон бинои нави сеошонаи мактаби миёнаи таҳсилоти умумии рақами 5 барои 1520 нафар хонанда дар Дубас, ки дорои 30 синфхона мебошад, ба истифода дода шуд. дар ин деҳа имрӯзҳо таваллудхона, боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ, майдончаи бозии футбол мавҷуд мебошад, ки аз он сокинону меҳмонон васеъ истифода мебаранд.
боғи парчам ва нишони давлатӣ ки дар назди варзишгоҳ мавҷуд мебошад макони писандидаи сокинону меҳмонон ба ҳисоб меравад. гӯштини миллии хоси мардуми тоҷик асту ҳамасола таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ба он махсусан дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз бештар мегардад. дар қисмати дигари чорабинии наврӯзӣ бо иштироки паҳлавонон аз шаҳру навоҳии мамлакат гӯштини миллӣ доир карда шуд ки дар он паҳлавонон бо ҳамдигар қувваозмоӣ карданд. ба ғолибони ин навъи варзиш тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид.